инак бо қисмҳои компютер шинос мешавем. инак компютер таҷҳизоте мебошад, ки барои ҷамъ овардан, кор кард, сабт, нигоҳ доштан ва пешниҳоди маълумот истифода мешавад. инак қисмҳои асосии компютер: блоки системавӣ, монитор, клавиатура, мушка. инак системный блок қисми асосии компютер шуда, вазифаи асосии онро иҷро менамояд. яъне тамоми маълумотҳое ки кор карда мешаванд тариқи протсессор ё ки худ системный блок коркард карда мешаванд. барои он ки ҳамаи таҷҳизоти компютер бо ҳамдигар муошият дошта бошанд, истифода мешавад материнская плата ё худ платаи модарӣ. ба ӯ пайваст мешавад дигар қисмҳои компютер. яъне тариқи ин плата тамоми функсияҳо иҷро мешаванд. барои мисол протсессори асосӣ. протсессори асосӣ дил ва майнаи компютер ҳисоб мешавад. барои он ки маълумотҳо дар компютер аз рӯи қоида коркард шаванд, истифода мешавад оперативная памят ё худ хотираи муваққатӣ. инчунин хотираи муваққатӣ албатта ба тезкории компютер низ дахл дорад. жесткий диск хотираи доимӣ. тамоми маълумотҳое ки дар компютери шумо сабт мешаванд, ана дар ҳамин хотира ё худ жесткий диск сабт мешаванд. жесткий дискро инчунин HDD, Winchester низ меноманд. برای اون که تمام قسم‌های کامپیوتر با جریان الکتریکی پوشانیده شده باشد، بلوک питания استفاده می شود. یعنی بلوک питания از جریان 220 ولت
қисмҳои дарунии компютерро бо волтҳои пасттар ба онҳо мувофиқ таъмин менамояд. Инчунин ба компютер пайваст карда мешавад. Инак қисмҳои берунии компютер. Ин монитор, клавиатура, муш, принтер, сканер, колонка ё ин ки наушник, микрофон ва дигар таҷҳизот шуда метавонад ба мисоли принтер ё сканер. Ин буд дарси аввали мо оиди қисмҳои асосии компютер.